110 километр дуртар аз шаҳри Душанбе миёни кӯҳҳои сарбафалакашида ин шабу рӯзҳо сохтмони яке аз иншооти азими гидроэнергетикӣ нерӯгои барқи оби Роғун ба маром идома дорад. Дар ин иншооти азим ки аз тарҳи ҷадиди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дониста мешавад, айни ҳол зиёда аз 21 000 нафар дар тамоми хиттаҳои рӯизаминиву зеризаминӣ банди кор буда сохтмон 24 соат идома дорад. Тамоми азму иродаи кормандони ин иншоот ба он равона гардидааст ки дар муҳлати муқаррар гардида агрегати дуюми нерӯгоро ба истифода дода ҳамин тариқ марҳила ба марҳила қиттаҳои дигари нерӯгоро низ бо сатҳу сифати баланд ва мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. бояд тазаккур дод ки рафти корҳои бунёдкориро дар нерӯгои барқи оби Роғун асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зери назорати қатъии хеш қарор дода назорати сифат дар ин ҷо ба таври доимӣ ба роҳ монда шудааст. ҳар иншооти омода гардида аз назорати ҳамаҷонибаи мутахассисон гузашта маҳсулоти сохтмонӣ танҳо пас аз гузаштани ташхиси лабораторӣ истифода бурда мешавад. дар толори мошинҳо нақби сохтмони рақами 3, нақби сохтмони рақами 4, пешдарғот ва нақбҳои нақлиётӣ кор бо маром идома дошта муосиртарин техникаи соҳавӣ аз қабили кранҳои калонҳаҷми борбардор, таҷҳизоти шибакунӣ, механизмҳои кӯканӣ ва мошинҳои боркаш ба кор ҷалб гардиданд. тибқи нақша дар соли ҷорӣ агрегати дуюми нерӯгои барқи оби Роғун мавриди истифода қарор хоҳад гирифт. аллакай дар қисмати ин агрегат корҳои асосӣ анҷом ёфта, тибқи иттилои масъулин айни ҳол кратери агрегати 5 барои интиқоли ротор ва статер пурра омода мебошад. то ба имрӯз корҳои бетонхобонӣ дар қисмати агрегати рақами 5 пурра ба анҷом расонида шудааст. дар майдончаи васлгарӣ толори мошинҳо васлу насби стартери генератори рақами 5 давом дошта, қисмати марказии ротор бо парраҳои он васлу дар он диски тормозӣ насб гардидааст. дар минтақаи агрегати 5 корҳои сохтмонӣ пурра ба итмом расидааст ва корҳои васлу насби таҷҳизотҳои гидротурбина агрегати 5 дар арафаи тамомшавӣ мебошад. васлу насби гидрогенератор бошад дар майдончаҳои сохтмонии толори мошинҳо пурра омода мебошанд ва барои дар кратер оварда васл насб намудан омодагӣ дида истодаем ва бо боварии комил гуфта метавонем ки дар муҳлатҳои муайяншуда агрегати 5-ро ба истифода медиҳем. ба иттилои масъулин то ба имрӯз дар майдончаи васлгарии сатҳи 974600 васлу насби стерженҳои печакҳои стартери генератор ба анҷом расонида шудаанд. гузоштани калоткаҳои изолясионии стерженҳо аз боло ва поёни печакҳои стартер ба миқдори 864 дона сомон ёфтааст. дар майдончаи муваққатии толори мошинҳо криставинаи поёнӣ бо такягоҳҳои тормозӣ ва элементҳои иловагии он васлу насб шуда ба кратери агрегати рақами 5 интиқол дода шуд. дар майдончаи муваққатии сатҳи 967 бошад ҷамъоварии криставинаи болоӣ ва маславинаи падпиятник ба анҷом расид. корҳои нақбканӣ ва анкергузорӣ дар қисмати агрегати рақами 4 пурра ба анҷом расида, корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ тибқи нақша давом дорад. айни замон дар ҳаҷми 6505 метри мукааб бетон хобонида шудааст. ҳамзамон васлу насби оҳанфулузот идома дошта то ба имрӯз дар ҳаҷми 356 тонна оҳанфулузот мутобиқи нақша ҷой ба ҷо карда шудааст. ҳаффории шахтаи насосҳои обкаш пурра ба итмом расида, корҳои бетонхобонӣ тибқи нақша идома дорад. то ба имрӯз дар ин қитъа дар ҳаҷми 6197 метри мукааб бетон хобонида шудааст. лулаи ҷабанда ба тарзи вертикалӣ 34 метр аз коллектор паст аст. барои паст кардани суръати ҳаракати об ба 4 қитъа ҷудо карда шудааст ҳамин нақб. мо ҳозир қитъаи якумро 90% корро ба сомон расондем, қитъаи дуюм сеюмро 70% ба сомон расондем. ҳозир мондагии корҳоро дар қитъаи дуюм давом дода истодаистем. нақби сохтмонии рақами 3 аз иншооти дигарест ки имрӯз дар он кор бо азму иродаи қавӣ идома дошта, дарозии он 1864 метрро ташкил медиҳад. тавре иттилоъ дода мешавад, дар ин қитъа корҳои нақбкании иншооти асосӣ пурра анҷом расида, ҳаффории нақбҳои ёрирасон идома дорад. ҳамчунин корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ сементатсияи пуркунанда иҷро шуда истодааст. кор аслан айни замон дар баромадгоҳи нақби сохтмонии рақами 3 идома дорад. дар ин ҷо корҳои заминӣ тибқи лоиҳа аз ҷониби ширкатҳои пудратии ватанию хориҷӣ идома дошта, дар ҳаҷми 2,307,579 метри мукааб иҷро шуданд. масоҳати умумии корҳои бетонпошӣ 105687 метри кубиро ташкил медиҳад. кор дар ин қисмат тибқи нақшаи тасдиқгардаи корӣ идома дорад. дар ин қитъа даромадгоҳи СС мо корҳои ба фарҷом расондем ки корҳои арматурбандӣ, бетонхобонӣ, оҳанфурӯзон ва корҳои қолаббозие ки мисол
барои хотире ки бисёр битон мегирифтагӣ банд шудем. Дар як шабонарӯзӣ мо то 500 куб бетон хобонӣ мебарем. Дар инҷа корҳои арматурботӣ то адметкаи 97 ба эҳтимол мерасондааст. Мо ҳозир то адметкаи 985 омадагӣ ба фарҷом расондем. Корҳои арматурбандӣ ва корҳои бетонхобонӣ идома дорад. тавре иттилоъ дода мешавад, дар нақби сохтмонии рақами 3 васлу насби дарвозаҳои сегментии рақами 4, 3 ва 2 ба анҷом расида, васлу насби дарвозаи сегментии рақами 1 аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷикгидромонтаж идома дорад. Корҳои мустаҳкамкунии нишебиё ва гузоштани анкерҳои ПНА, АШГ ва сементатсияи мустаҳкамкунанда идома дошта, дар қисмати баромадгоҳи нақд то ба имрӯз дар ҳаҷми умумии 134229 метри мукаб бетон хобонида шудааст. Ин шабу рӯзҳо корҳои заминӣ, ҳаффорӣ ва арматурбандӣ дар нақби сохтмонии чорум низ идома дошта, дар ин ҷо теъдоди зиёди сохтмончиён ки мутахассисони маҳаллиянд машғули кор мебошанд. Корҳо дар қисмати даромадгоҳ ва дохили нақб идома дошта, сохтмончиён банди бетонхобонӣ, озод намудани дохили нақб ва арматурбандиву сементатсиякунонӣ мебошанд. Барои анҷоми босифати корҳо дар ин самт ва иҷрои нақшаи тасдиқгарда муосиртарин техникаи нақбканӣ ва боркашонӣ ҷалб гардида, тибқи баҳогузории мутахассисон дар ин нақб кор мувофиқи мақсад ва сатҳу сифати баланд идома дорад. дар ин ҷо корҳои кафбардорӣ ва ҳаффорӣ дар ин ҷо идома дорад ва дар пикети 495-50 бошад корҳои арггузорӣ ва битонгирӣ ки рафта истодааст ва инчунин корҳои кафбардорӣ ва поягузорӣ идома дорад ки дар он ҷо мо дар тарози 1103 қарор дорем ки ҳамарӯза мо кӯшиш мекунем ки зиёда аз 100 метри мукаб хокбардорӣ кунем ва дар қисми даромадгоҳ бошад корҳои битонхобонӣ ва арматурбандӣ идома дорад ва ин ҳам бошад ки корҳои битонхобонӣ мо то пикети 320 кафш омада расидагия ки кӯшиш дорем ки корро анҷом кунад. корҳои сохтмонӣ ва васлгарӣ дар нақби сохтмони 4 тибқи ҷадвали иҷроиши корҳо идома дорад. Дар даромадгоҳи нақб ва деворҳои ҳимоявӣ корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ ҷараён гирифта истодааст. Барои анҷоми босифати кор дар ин қисмат дар баробари сохтмончиёни ботаҷриба ҳамчунин техникаи муосири кори ҷалб гардида, кор шабонарӯзӣ тибқи нақша сурат гирифта истодааст. тавре мушоҳида кардем, дар ин иншооти азими гидроэнергетикӣ лаҳзаеам кор қатъ нагардида, дар маҷмӯъ тибқи нақшаи тасдиқгарда кор ҳамарӯза ҷараён дорад. гузашти ҳар рӯз ҳайати бонуфузӣ кориро ба ормону ҳадафҳои дар пеш гузошташуда наздиктар мекунад. кор бо азму иродаи қавӣ ва раҳнамоиҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мувофиқи нақша сурат гирифта истодааст. ҳар лаҳзаву сония дар ин иншооти сохтмонӣ ба нафъи кор истифода гардида, ҳайати бонуфузи корӣ кӯшиш доранд то масъулияти бардошт доштаашонро саривақт иҷро намоянд.